Askari vatan sulboni mo, lashkari vatan posboni mo. Askari vatan sulboni mo, lashkari vatan posboni mo. Lashkari vatan posboni mo, lashkari vatan posboni mo. Askari vatan az chun sipar marzagumi ma emin az khatar. Askari vatan az chun sipar marzagumi ma emin az khatar. Askari vatan sulboni mo, lashkari vatan posboni mo. Askari vatan sulboni mo, lashkari vatan posboni mo. Lashkari vatan posboni mo, lashkari vatan posboni mo. Муттаҳим Ресмиҳои Барҷун, ҳайаи шахсӣ нақдашудо ба шумораи 45 нафар саф ростанд. Комиссари нояб Паптаком изоза. Озод. Озод. Салом. Салом. дуруду саломи мо нисоратон бод. Муҳтарам раис, падарону модарон, даъватшавандагон, ҳозирини гиромӣ. Хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ барои ҳар як ҷавонмард қарзи фарзандӣ буда, боиси ифтихор аст, ки имрӯз ҷавонмардони ноҳияи Балҷубон бо як рӯҳияи баланди солиму созанда ифтихор аз ватану ватандорӣ дар як фазои орому осоишта ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон раҳсипор шуда истодаанд. чӣ тавре ки аз чеҳраи ҳар яки он маълум аст, аз ватандӯстиву хештаншиносии ҳар яки онҳо шаҳодат медиҳад. ҳозирини гиромӣ, имрӯз дар рӯзи сафарбарнамоии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон раиси ноҳияи Балҷувон муҳтарам Сафарзода Бахтиёр Ғанӣ ташриф оварданд. бо камоли эҳтиром суханро ба муҳтарам раис медиҳем. марҳамат. ҳозирини гиромӣ, даъватшавандагони гиромӣ қадр, пеш аз ҳама ман аз он шод ҳастам, ки имрӯз анами даъватшавандагон мардуми бонанги номуси Балҷувон, хусусан падару модарон ва ҷавонмардоне ки дар ноҳияи Балҷувон истиқомату зиндагӣ мекунанд ва сохторҳои қудрате ки имрӯз мо дар якҷоягӣ кору фаъолият мекунем, мо тавонистем ки нақшаи даъватро барзиёд яке аз аввалинҳо шуда дар ҷумҳурӣ барзиёд иҷро кунем. ба ҳамаи мо шумо муборак бошад. Сарфармондаи Артиши Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамасола дар ду навбати баҳорӣ ва тирамоҳӣ даъвати шаҳрвандон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад. ҳама сол ноҳияи Балҷувон яке аз аввалинҳо шуда аз иҷрои нақша мебурад. мо имрӯз тавонистем ки дар иштирок гирифтагӣ дар рӯзи аввали даъват бо иҷроиши нақша барзиёдӣ дар ҷумҳурӣ яке аз аввалинҳо шудем. ҳам дар баробари ин бояд қайд намоям, ки طبق همون فرمان اون جوانمردانی که پسران ما و شما که فرزندان ما و شما که در صف قوای مسلح جمهوری توجیکستان بودند برگشته به نزد پدر و مادر میآیند. امروزه شرایط در صف قوای مسلح جمهوری توجیکستان و خدمت در صف قوای مسلح جمهوری توجیکستان باعث افتخار هر یک شهروند جمهوری توجیکستان است و قرض هر یک جوان پسر است که با رفته خدمت کنند، ادای وظیفه نمایند و با سر بلند به وطن و نزد وطن به نظر پدر و مادر خود برگردند. مکتب حیات، مکتب زندگی این خدمت است. ما جوانان اگر رفته خدمت کنیم، علاکه یکم که حیات و زندگی را میفهمیم. دویم این که به قدر زحمت های پدر و مادر خود میرسیم. سیوم بعد در جامعه
як мавқеи муайянеро муайян мекунем ки сазовор мешавем ки мо соҳиби обрӯи эҳтиром шавем. имрӯза ҳайати қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Tojikiston ёки артиши миллии мо баробар ба артишҳои қудратии тамоми ҷаҳон аст. он шароитҳои техникие ки мо солҳои пеш надоштем, ҳама соҳиби ҳама шароитҳои техникӣ ҳастем. таҷҳизоту лавозимот ҳама омода аст. ҷойи хоби хизматчиён ҳама дар шароити хуб аст. дар як муддати кӯтоҳ динед соли гузашта бо ташаббуси пешвои муаззами миллат чӣ қадар мо дар сарҳадот чӣ қадар иншоотҳои нав кушодем барои ки бозам анами шароити зиндагии афсарону сарбозон хубтару беҳтар шавад. қайд кардани ҳастам ки мардуми ноҳияи Балҷон бисёр ба мардуми бонангу бономус ҳастанд. бисёр ҷавонони бонангу бономус ҳастанд. ман боварӣ дорам ки чӣ супоришҳое ки аз тарафи роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Tojikiston мешавад, аз тарафи роҳбарияти мақомот ҷилои ҳукумати давлатии вилояти Хатон мешавад, чӣ супоришҳое ки аз тарафи роҳбарияти мақомот ҷилои ҳукумати ноҳияи Балҷон мешавад, сари вақт мо иҷро мекунем. боиси ифтихор он аст ки дар як муддати кӯтоҳ ноҳияи Балҷон симои худро ба куллан тағйир дид. бинем ҳам кору фаъолият, ҳам зиндагии мо, ҳам шароити мо хубтару беҳтар шуд. ҳаракат кардан дар кори навҷавонон, писарон, фарзандони азизам, вақте ки шумо ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Tojikiston меравед, дӯстони нав пайдо мекунед. ҳаракат кардан дар кори ҳамин дӯстӣ бозам қавитар шавад. бозам дӯститон меҳртон зиёд шавад. дар куҷое ки бошад пеш аз ҳама фикри падару модар, фикри анаи ватана кардан дар кор аст. нангу номуси миллии доштанмон дар кор аст, ки имрӯз ҷумҳурии Tojikiston мо ҷумҳури озод соҳиби истиқлол мебошад. ман аз самими қалб ҳар яки шуморо ҷавон писарон, фарзандони азиз ба ин рӯзи саид табрик мекунам. ба шумо пеш аз ҳама тансиҳатӣ орзуманд ҳастам. орзуи ӯро дорам ки соқу саломат рафта хизмат кунед. бо сари баланд ба ватан, ба миллат, ба модари худ хизмат кунед. ҳар як муроду мақсаде ки шумо доред, ҳамаш амалӣ гардад. бори дигар сидқан табрик мекунем. ташаккур ба ҳамаи шумо. саломат бошед. даъватшаванда аз ҷамоати деҳоти ба номи Сафар Амиршоев Куганзода Ҳасан медиҳем. маромад. ман Куганзода Ҳасан баъди хатми донишгоҳи давлатии Данғара ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар карда шудам. мехоҳам хизмати ҳарбиро адо карда ба назди падару модари худ барбигардам. ташаккури зиёд ба диққататон. ташаккури зиёд. ҳозирини гиромӣ, имрӯз дар рӯзи даъватшавандагон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор кормандони комиссарияти ҳарбии ноҳия ва як қатор ҷавононе ки аз курси бозомӯзӣ бахши агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ ва кумитаи ноҳиявии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиа гузаштаанд ба сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Балҷувон, шаҳодатномаи курси компютерӣ ва шаҳодатномаи ронандагӣ сарфароз гардонида мешаванд. подполковник Мирзозода Маҳмуд барои саҳми арзанда гузоштан дар давлати тирамоҳии навазкарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Балҷувон сарфароз гардонида мешавад. марҳамат. бо ҳамин мазмун Раҳимов Далер. марҳамат. бо ҳамин мазмун Қурбонов Зубайдулло, корбанди комиссарияти ҳарбии ноҳия. марҳамат. бо ҳамин мазмун Раҳматуллоев Раҳматулло, корбанди комиссарияти ҳарбии ноҳия. марҳамат.
бо ҳамин мазмун рустамзода сайҷафар раиси ҷамоати деҳоти балҷувон марҳамат. бо ҳамин мазмун сафаро ҳамроҳ раиси ҷамоати деҳоти ба номи Сайф Раҳим марҳамат. бо ҳамин мазмун Файзалиев Сорбон раиси ҷамоати деҳоти ба номи Сафар Амиршоев марҳамат. шаҳодатномаи кумитаи ноҳиявии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиа Шаҳбози Ватаншоҳ марҳамат. торабини имрӯза ҳусни фарҷом бахшида таҳти суруди ватандӯстона қисмати ноншикани чорабиниро оғоз менамоем.
саломат сарбаланд бошед додарои азиз